тамоми шаҳрвандо ниқоб мепӯшиданд, яъне ки маска мепӯшиданд. айни ҳол ягон намуд қарорҳо дар ин мавзӯъ шидагӣ нестай. дар ҳамун қарору тағйиротҳое ки шидагиай ана ҳамёра мехонам ва ба саволот ҷавоб мегардам. ассалому алайкум ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. тамошобинони азизу гиромӣ қадр, ҳатман видеода лайк монед ва то охирша тамошо кунед. бародарони азизу гиромӣ қадр, ба маълумоти ҳамаи шумо мерасонам ки ай конкурси ма ҳамагӣ 300 билети дига мондагиай. як бори дига ҳаракат кунед бародарҷонои ман, як бори дига ҳозир будроен билет бихаред, ба 500 рубл 5 дона билетон метиҳем. ин ҳамин номерои ватсапе ки дар рӯи экран мебинед, дар ҳамин номери ватсап карта Сбербанк ҳастай. карта ба номи Мунис Хуршедович мебояд. сумтона партоен, чектона дар ҳамин ватсап равон кунем. рӯзи 12 октябр мо финала мегзаронем. ҳамагӣ 74 дона приза. ҳаракат ки билета бихар. хоб мегзарем ба қисми як мавзӯи асосие ки чандин нафарҳо дар ҳамин мавзӯъ ба мо савол ҳам пешниҳод кардагӣ буданд. шарҳи раиси анҳамон вазорати тандурустии Федератсияи Русия дар мавриди эҳтимоли бозгашти реҷаи ниқобпӯшӣ. чӣ хеле ки худтон медонед, дар Федератсияи Русия танҳо не, дар тамоми дунё як вақти муайяне буд ки тамоми шаҳрвандо ниқоб мепӯшиданд, яъне ки маска мепӯшиданд барои паҳн накардани ҳар намуд бемориҳо. ва вазири тандурустии Федератсияи Русия дар ҳамин мавзӯъ гап зад ва гуфт теъдоди гирифторон ба ин беморӣ дар Русия майли афзоиш дошта. тибқи маълумотҳои расмӣ давоми як ҳафтаи охир беш аз 14 000 нафар мубталои он шуданд, яъне ки тӯли ҳафтаи охир дар Федератсияи Русия беморӣ боз ҳам вуҷуд авҷ гирифтааст. дар ҳоли ҳозир ба вуҷуди афзоиши шумораи гирифторон ба ин беморӣ зарурати ҷорӣ кардани режими ниқобпӯшӣ дар Русия мавҷуд нест. яъне ки вазири тандурустии Федератсияи Русия қайд намуда гуфт ки айни ҳол зарурати режими реҷаи пӯшидани ниқоб дар Федератсияи Русия мавҷуд нест, чунки бисёри нафарҳо аллакай аз байни худшон ҳамин гуна гапҳоро паҳн мекунанд. чӣ хеле ки худтон медонед, баъдан ана ҳамин дар мавзӯи паҳн кардани суханҳо аз ҷониби мақомоти Федератсияи Русия ягон информатсияи аниқ пешниҳод мешавад. бисёри нафарҳо гуфтанд ки дар Россия маҳдудиятҳои нав ворид мешавад, дигар ҷойҳое ки гаштугузор мекарданд маҳкам мешаванд, ё ки гуфтанд маскапӯшӣ айсари нав ворид карда мешавад. вазири тандурустии Федератсияи Русия гуфт ки айни ҳол ба ҳамин режима ворид кардан зарурат нест ва инчунин илова намуданд ки қарорҳо дар бораи низоми ниқобпӯшӣ барои кормандони муассисаҳои тиббию иҷтимоӣ дар субъектҳои Русия дар асоси вазъият қабул карда мешавад. яъне ки агар вазъият безеб шавад ва ана ҳамин вирус боз бисёртар шавад, дар ин ҳолат баъдан ворид мекунанд ана ҳамин режими ниқобпӯширо. айни ҳол ягон намуд қарорҳо дар ин мавзӯъ шидагӣ нестай. аз сабабе ки Федератсияи Русия бо ҷумҳурии Тоҷикистон ягона давлате мебошад ки рафту омади шаҳрвандош бениҳоят зиёд мебошад, аз ҳамин сабаб вазорати тандурустии ҷумҳурии Тоҷикистон низ ин чиза пайгирӣ карда истодааст ва гуфта мешавад ки ягон намуд вирус аз ҷониби Федератсияи Русия ба ҷумҳурии Тоҷикистон дохил ва ворид шидагӣ нест бо тавассути шаҳрвандон. ба ҳамин хотир гуфтанием ки ҳар чизи беасоса бовар накунед ва канали мо махсус худтон медонед информатсияҳоеро пешниҳод мекунад ки аз ҷониби мақомотҳои дахлдор барои шаҳрвандон пешниҳод мешавад. яъне ки мо аз пеши худмон ҳеҷ вақт гап назадем, ҳар чизе ки аниқ ва тасдиқ шидагиай ҳамун информатсияро гирифта ба маълумоти аудиторияи худмон мерасонем. тамошобинони азизу гиромӣ қадр, акнун мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. як кас нависонда ассалому алайкум, чӣ хел бо худтон дар связ бирои бародар, мигратсионеро шумо мебинед? не бародари азиз, мутаассифона мо мигратсиони картаро проверка намекунем. мо танҳо як нафареро ба шумо тавсия метиҳем ки загранпаспорт ва патента проверка мекунад. тамом. як каси дигар нависонда мехоҳам билет харам, чӣ хел харам? дар аввали видео мо оиди билет харидан аз конкурс маълумот додагием, дар ҳамун ватсап бинависонед. як каси дигар нависонда ассалому алайкум акаи Сорбон, мо дар оила 4 писар ҳастем. ман писари чорум мебошам, метавонам худро сардори оила гузаронам, падару модарам пенсионер мебошанд. не, мутаассифона намешавад. сардори оила танҳо фарзанди калонӣ метавонад ки худша бигзаронад. веном нависондай, мардум динак омадам аэропорти Душанбе тенҷай. нафароне ки ай абла ва тарз доранд ҳеч ка намепурсад ки чӣ хизмат кадагӣ ё ин ки не.
Ростига ман ана ҳамин ҳолатҳоро ба чашми худам ягон бор надидам. Бисёри нафарҳо дар айни даъваткунӣ ба хизмат менависонанд ҳамин суханҳоро. Инай бародармонам нависае ки мо дина омадем ба аэропорти Душанбе, ҳечи гап нест. Ва шукри Худо ки ман худам тез ба ҳар ҷо сафар мекунам, мисол масъалаҳои кори қатъӣ дар аэропортҳо ман ягон бор надидам ҳамин кирдорҳои аблава кардан ё дигар чизлоро. Миша нависондай: ака финал дар кадом канал мегзарад? Ман якта канал дорам, дар ҳамин канал конкурс гирифтесай, дар ҳамин канал мегзарад бародари азиз. Як каси дигар нависондай: ака илтимос ҳамин саволамда ҷавоб деҳ. Ман аз аллатая қарздорам, сол мешавад наспоридам. Вазъият нест, метавонам Тоҷикистон бирам биём, ягон проблема намешавад. Агар ки пули калон набошад, бале метавонӣ ки биёй ба Тоҷикистон. Лекин пули гирифтагӣ пули калон бошаву 50,000 100,000 рубл бошад, дар аэропорт метавонад ки тира барои ана ҳамин қарзат аз рейсат бигардонад. Як каси дигар нависондай: ака ман якта фарзанд дорам. Таваллудум 1995, мара ба хизмат мебаранд. Солои таваллуди 1995 агар хато накунам 28 сола шидагиам, уже ба хизмат даъват намешаванд. Як каси дигар нависондай: салом ака, 3 моҳа прописка тамом шид, 1 моҳ продлит кунам мешавад? Агар мигратсиони картаи гост хати дромадагӣ боши, не намешавад. Як каси дигар нависондай: салом бародар, дилшикастамон мекунӣ, мехоҳам боз билет бигирам, намешавад? Ҳар хел номер билет бигирам, мешавад бародар азиз, чиба намешавад? Вақте ки билет тамом бошавад, баъд дигар наметавонем, морам билет тамом кишид, фурӯхта наметавонем бародар. Шодмон нависондай: ассалому алайкум, акаҷон мегуфтем билетҳои шумо тамом шава, одамои пулпартохтагӣ чо мекунанд? Охири билетҳо омадагӣ, ай касе ки успед кард билетш метиҳем, касе ки успед накард айбозии оянда билетш метиҳем ё ки сумшав возврат мекунем. Шарипов нависондай: ассалому алайкум бародар, шумо метавонед регистратсия карда? Регистратсия дар Федератсияи Русия дар назар дошта бошед? Не, мо хеле корора намекунем бародари азиз. Брат нависондай: ассалому алайкум, акаи Сорбон запретро кушода мешуда бошад? Ба сум бугӯй, агар запрет ба сум кушода намешавад. Баъзе ҳолатҳое ҳастае ки агар мисол то доказат карда битонӣ, асос дошта битонӣ ки тара бе ягон причина запрет мондагиам, дар ҳамин ҳолатҳо бо тариқи адвокат ва бо тариқи суд мешавад. Дигар ягон роҳ надорад. Як кас нависондай: салом бародар, бо тариқи ЗАГС шаҳрвандиро манъ карданд, аммо бо аснавани волидайн ё ки фарзанд мумкин астай. Дар ҳамун қарору тағйиротҳое ки шидагиай гуфта шидагиай ки ҳар касе ки бо тариқи ЗАГС мехост ки шаҳрвандии Русияро бигирад, дигар намешавад. Ё ки мехост бо тариқи официални кор кардан бигирад, дигар намешавад. Лекин дар бораи аставанияи падар модар ё ки мисол додар ҳечи гуфта шидагӣ нестай. Тибқи қонун бигирем, агар ба воситаи акаву додар паспорт аз ҳамун вақти пеш намедодам. Як каси дигар нависондай: саволҳои охирон акаи Сорбона нафурид, видеоро ҷамъбаст кард. Агар бародари азиз ман ҳамаи комментарияҳоро бихонам, видеои ман мумкин 1 соат 1.5 соат шавад. Ба ҳамин хотир ман инам ҷудо карда комментарияҳое ки бисёр такрорӣ нестанд, ана ҳамиёро мехонам ва ба саволот ҷавоб мегардонам. Як каси дигар нависондай: ассалому алайкум, акаи Сорбон, дар бораи алименти ҳозира гӯед, аз чанд то чанд сомонӣ бояд супорем? Вобаста аз даромад мебошад, вобаста аз шароит мебошад. ҳамун даромади ҳар моҳаро ҳисоб мекунанд, баъдан бо ҳалномаи суд муқаррар мекунанд. Як каси дигар нависондай: призов кай буд мешавад, акаи Сорбон? Барои ҷавоб раҳмат. даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ 27 ноябр тамом мешавад. Тамошобинони азизу гироми қадр, видеоро ҷамъбаст мекунем. То наворҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.